шояд мара дар ҳақиқат намешиносаду нисбати ма ҳавоӣ гап мезанад, гапҳои қабеҳ, гапҳои мақсад мегӯяд ки асос надорад. мара ганда дар назари занаму занма дар назари ма ганда барои мисол. намедонам аз ин суханову аи рафторошон чира ба даст меоранд. шиносоии шумо бо хонуми машҳури интернет Сабрина Назирӣ чӣ гуна оғоз ёфтад? шояд худуд ягон каса хусгорӣ мекунӣ, ягон азад неста читари тари гапура ман ҳам якм бора айда интишиндистам. интихоби ҳамин духтар набудам, рости гап намегуфтам ки айнан ҳамин духтар бояд зани ма бошад. ба Сабрина занг зада гӯяд ки ман имрӯз ба як мақсаде омадам ки мара як зани дигар тӣ. албатта худат хостгор шав, худат интихоб кун ки шумо ку акнун ҳоҷӣ шудед ва Сабрина ҳам ҳоҷибибӣ мешавад. то ҳамун лаҳзаҳора буд рӯзое ки асабӣ мешидам, ҷангу ҷанҷолу пайгирӣ мекардам ҳамун нафара ки вай куҷои чӣ хема ёбм ҳамун нафара ҳамроҳи вай зери ҳар як комент душманонатон дағдаға карда буданд ки зиндагии Абдуллои Сабрина дер намепояд ва зуд ҷудо мешаванд. дӯстони азиз, видеое ки дар иҷа гузоштагием отчёте ки акай баха ҳар рӯз мардума граница мебара меёра, бародари боваринокай чӣ хеле ки шумо тамошобинои мо медонед ки тӯли 2 сола ки фақат ҳамин акара реклама кардастем. ина рақамош ҳамиҷада мондагием, занг бизанед, айноми меҳробро гап занед, ҳатман скити хича дора. бачаҳои нағ зан мошинои комфортяд иншоаллоҳ ки дар роҳи дуру дароз монда намешем. бародаро то имрӯза чандин нафарое буданд ки авиакасаи боваринок намеёфтанд. имрӯз барои шумо як авиакасаи бениҳоят боваринок ва нархи арзонро тавсия метиҳем ки Mo Travel. инамиҷа рақамош мондагиай, акай бегона нестай, бародари хидиай, занг бизанед, як бор нархоша пирсен. ай дига авиакасо ки арзонтар боша, ҳатман билет харидорӣ кунед ва шумо роҳи сафед. салом тамошобини ҳамеша фаъоли канали Меҳробпуро. инак дӯстони азиз, барномаи Ситорарез аст ва канали мо имрӯз меҳмон дорад ва бо дидани ин меҳмон фикр мекунам ки ҳамагӣ шоду хурсанд мешавед, чунки шумо дер боз мехостед ки маҳз ҳамин нафар меҳмони барномаи Ситорарез гарданд. албатта саволҳои шумо ниҳоят зиёд аст ва мо инҷо ҷамъоварӣ низ кардем ва ҳамчунин ба шумо маърифӣ месозам Барбер, оне ки имрӯз миёни ҷавонон мавқеъ дорад, мақом дорад, ном дорад, шӯҳрат дорад ва бо дастрони чирадасташ аллакай дар Тоҷикистон машҳур аст ва ҳамагӣ ӯро мешиносанду эҳтиромаш мекунанд. Абдулло Шарипов аст. дӯстони азиз, пеш аз ҳама Абдулло Шариповро ба барномаи Ситорарез ҳамагӣ хушомадед мегӯем. салом алайкум бинандагони азиз, ташаккури зиёд, бисёр миннатдор ҳастам ки маро пайгирӣ мекунед, мухлисӣ мекунед. бо даъвати шумо ба барномаи Ситорарез даъват шудем. имрӯз як суҳбати озод дорем. боварӣ дорам ки бисёр як барномаи ҷолибу писандидаи шумо мегардад. беҳтарин ва мо низ хурсанд аз онем ки даъвати моро рад накардед ва меҳмони барномаи мо шудед. ташаккури зиёд дӯстон. зинда бошед. ман инҷо саволномаҳои зиёд ҷамъоварӣ намудам ва мехоҳам як то ба ҳамаш посух диҳед. чун суҳбати озод аст, фикр мекунам ки ягон ҷои шакку шубҳа надорад. бале. абдулло, имрӯз паҳлӯҳои зиндагии шумо барои мо ошно нест. мехоҳем фаҳмем ки зиндагиятон пастиву баландиҳо дошт ё аз аввал тақдир шуморо бачаи хушбахт офарида буд? худоро шукри беандоза мегӯям ки ба каму зиёд ба пастию баландии зиндагӣ ҳамеша қуввоозмоӣ мекунем. худованд қудрате медиҳад ки ғолиб бароем. ба ҳамин хотир шукр гуфта доим ҳаракат мекунем ки рӯзҳои пастиам мисли баландӣ гузаронем. ягон зиндагӣ фикр мекунам ки бепастӣ намешавад. албатта ки дар як оила ду фикри гуногун, гӯем хато намекунем, ду фикри гуногун якҷоя мешавад. албатта ки ягон лаҳзаҳое мешавад ки камтар нофаҳмӣ мешавад, лекин ба мисли як оби равон гузашта меравад агар сабр кунӣ. албатта мегӯянд ки бо мурури замон захмҳо шифо меёбанд. албатта ва фикр мекунам ки дар зиндагии шумо низ буд ҳолатое ки рости гап мо аслан ҳамроҳи занам ягон вақт пастию баландиам гӯям надидем мешавад, чунки ваям пайи кор аст, манам пайи кор. ҳар рӯз субҳ то бегоҳ аз дар берун ба кор машғулем, бегоҳ мебием, қатъи карашмаи ширинрӯям бозӣ мекунем, вақт мегузаронем. ҳоҷат ба ягон дигар гапҳои рӯзҳои ғамгинӣ нест. ҳама рӯзҳои шумо хурсанд. алҳамдулиллоҳ хуш мегузарад. ташаккури зиёд. наврасии шумо дар куҷо гузаштааст ва куҷоро таҳсил кардаед? ман рости гап
дар ҳамин шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шомансур ба дунё омада ба воя расидем. оилаи чӣ хел гӯем, падарам кори давлат мекарданд, тӯли солҳои зиёд хеле кор карданд давлатда. хулас модарам хона мешиштанд, пай кору бор нигоҳубини фарзандон. мо дар оила ки 10 нафар ҳастем. чанд духтар чанд писар? ҳозир 4 писару 5 духтар, лекин 10 нафар будем. як бародарам гузашта шуданд соли 2004. ба ҳамин ба воя расидем дар ҳамин шаҳри Душанбе, назди фурудгоҳи ҳамин шаҳри Душанбе. хулас мактаби миёнаро хатм кардам, литсеи ттм мегуфтанд, дар назди вазорати маориф буд. аму литсея хатм кардам. ва имрӯз дар чӣ кору бор? имрӯз дар кори барберӣ, ба ҳайси барбер, ҳайси сартарош, пай хидмати мардум аст. ҳатто шогирдони зиёд ҳам доред? албатта бешогирд намешавад. касби моро шогирдомон идома медиҳанд. чӣ тавре ки мо касби устодомон имрӯз дар ҷумҳурӣ муаррифӣ мекунем. ба ҳамин хотир мо мехоҳем ки ба дастари мо шогирдои мо дар ҷаҳон, ғайр аз Тоҷикистон, дар ҷаҳон муаррифӣ кунанд. роста шогирд клиентои шумо бисёр ҳастанд ё ки аз шогирдонатон? фикр мекунам аз шумо. чӣ хел гӯем бародар, албатта ки чеҳраи корхона мешавӣ, чеҳраи шинохта мешавӣ. албатта ки мизоҷои шумо зиёд мегардад мисли шогирдон неку. ба ҳамин хотир лекин ман ҳаракат мекунам ки зиёдтар дар шогирдо пешниҳод кунам, чунки ваё зиёдтар соатҳо дар корхона мешаванд. ман пайи кору бор аз дар мебароям. шиносоии шумо бо хонуми маъшҳури интернет Сабрина Назирӣ чӣ гуна оғоз ёфта буд? мо ин чизҳоро аллакай медонем, вале бисёриҳо савол доданд ки мо намедонем. рости гап, ҳамин кори барбериам сабаб шуд ки ҳамсарам, занам Сабрина ҷияноша, писарои апаша назди ман барои мӯйсар кӯтоҳ кардан меовард. аввалин вохӯрин. бале, рости гап, ҳар вақте ки меовард мӯйсарошона кӯтоҳ мекардам, мешишт, суҳбат мекард. як духтари мақсад ки орумтабиати, зиндадили, хоксори, забони ширин дошт. вақтҳои аввал дар фикри интихоби ҳамин духтар набудам. рости гап, намегуфтам ки айнан ҳамин духтар бояд зани ман боша, чунки ман ба дили пок, ба дили тоза, ваям ба дили тоза меомад. ҳамчун як мизоҷ қабул мекардем, хушомадӣ мекардем, ба як эҳтиром даст пеши бар раҳмат гуфта мерафт. ҳамин гуна як чанд моҳ гузашт. баъдан сари мақсад омадем ки наздиктар, ҷиддитар атрофи ҳамин дӯстимон суҳбат кунем. мисли ошиқоне ки мехоҳанд ки духтарро ба дом ғалтонад, чанд моҳ ба фикрам аз пасаш давидед? рости гап, ягон духтар беноз намешавад. фикр мекунам ки ҳама духтар мехоҳад ки хушбахт шавад, ба марде расад ки ба марде наздик шавад ки дар ҳақиқат мард бошад, дар ҳақиқат такягоҳи зану фарзанд бошад, дар ҳақиқат нафаре бошад ки дар рӯзи пастию баландӣ тори сар назана. шояд ҳамин чизро дар ман дарёфт кард ки маро интихоб кард, сухани маро ҳам рад накард. мо ҳатто суҳбати зиёдам дар ин доира накардем. бо хости худованд? бо хости худованд, албатта бо хости худованд тӯй барпо шуд. тӯй барпо шуд. манам ки зиёд кор доштам, ваям паси корош буд ҳар рӯз. бисёр дар ин масъала мо даже суҳбат накардем. ҳатто ҳамин шиштем шӯхӣ ба шӯхӣ, ҳамин чиз ҳамин қадар шуд ки як рӯз шинонда ҷиддӣ фаҳмондам ки ту бояд ҳамхи корро анҷом диҳӣ, баъд метавонем ки тӯй кунем. ҳамин қатъи хулас худованд розӣ буда мо тӯй кардем. мегӯянд ки фикрҳо ба ҳам монанд нест. вақте шумо Сабринаро интихоб кардед, волидонатон интихоб карда буданд? рости гап, падару модари ман дар ҳамин шаҳр ки ба дунё омада ба воя расидагиянд, фаҳмишашон, чӣ тавре ки мегӯям, менталитетшон албатта ки аз худо расул бохабар ҳастанд, вале интихоб дар дасти фарзандо аст. мегӯяд ки модарам доим мегӯяд ки
бачам зиндагӣ ту нағз гузарад, аз занат розӣ бошӣ, ма хушбахттарин модар ҳастам. ҳеҷ гоҳ духтар намега, фақат ё духтарҷон ё келинҷон мисле ки якдигара кофта ёфтагӣ ҳастанд, ку ҳамсари ма қати бениҳоят муносибати хуб дорад. беҳтарин. шумо навиштаҳои бадхоҳон ва хетерҳоро зери наворҳои худ ва ҳамсаратон хонда асабӣ мешавед? рости гап, дар аввали зиндагӣ вақте ки нав занма гирифта будам, баъзе гапҳои беасоси мардум асабӣ мекард. мақсад чӣ хел аст? Намешиносӣ, дар ҳақиқат хуб намедонӣ зана дар бораш феълу рафторша ба ҳар ҳол дар зиндагӣ хубтар мефаҳмӣ вақте ки наздиктар мешавӣ. То ҳамун лаҳзаҳоро буд рӯзое ки асабӣ мешидам, ҷангу ҷанҷолу пайгирӣ мекардам ҳамун нафара ки вай куҷояй, чӣ хел ман ёбм ҳамун нафара, ҳамроҳи вай зери ҳар як комент, на ҳар комент, ҳамун нафарое ки аз 10 то ё ин ки аз 100 то як нафаршанд. баъд хулас ба ҳама чиз одат кардам, ба хотире ки дар асл шинохтам ки зани ман чӣ гуна инсон аст. мақсад ки то андозае ки шинохтам, дар ҳақиқат баъд ором шудам. мегӯянд ки шахс агар шинохта шуд, хоҳ нохоҳ аз пасаш гап аст, ғайбат аст. чун беҳуда намегӯянд ки паси подшоҳ ғайбат аст. ва ин чизҳоро шояд бояд шумо аҳамият надиҳед. мақсад дар асл ё ки ҳар як комменти видеоро мехонед. Не, ҳатто вақт намешавад. ҳар як навори мо, як бор саҳифаи моро агар назар карда бошед, то миллион просмотрам ҳаст дар саҳифаи шахсан худум, дар саҳифаи оилам чанд миллионашам ҳаст. вақт намеёбед ки аз куҷо, аз чанд миллион агар 1000-2000 коммент шавад, ҳар як таивая намешавад. пас онҳое ки дашном менависед, гапи қабеҳ мегӯед, фикр кунам ки онҳо ҳамаш дар зери коммент мемонанд, яъне пӯшида мемонанд, инҳо намехонанд. так шито худтон ғам натед, гапҳои қабеҳ аз саратон, аз фикратон дур кунед. зеро давр 2 рӯз аст, ғанимат аст ва мо бояд барои хубии якдигар кору амал кунем. саволи дигар, ҷангу ҷанҷол дар ҳама хонаводаҳо ҳаст. касе мегӯяд ки ин расму русум бо мо бегона аст, дурӯғ мегӯяд. шумо ҳам бо Сабрина ҷанг мекунед? ҷанг намекунем. ҷанҷол чӣ? албатта ки одамкушия. Не, ростӣ мегӯям ку зани ман духтари баақл аст. рости гап намешавад, нашудааст, худованд нашавад нофаҳмӣ. рости гап чӣ гӯям, ҳамин ягон чизе ки ба таби дили ман набошад, ман мегӯям ки файрод кардам мешинам, мегӯям занакҷон, ҳамин коре ки кардӣ, ҳамин чиз мада маъқул нест, ҳамин агар бояд ба дигар тавр анҷом медодӣ, ба дили ман мешуд. тамом, точка мондем. зуд ислоҳ мешавад. зуд ислоҳ мешавад. вақте ҳамдигарфаҳмӣ дар зиндагӣ аст, он мард ҳам бурд мекунад, зан ҳам бурд мекунад. албатта. беҳтарин. хислати Сабрини Назрӣ кадомаш ба шумо писанд аст ва кадом хислаташро бад мебинед? хислати хубамонем аз бад сар кунем. беҳтарин. ҷолибтар мешавад. бадҳо зиёд ҳастанд чӣ? бадхоҳо зиёд ҳастанд албатта. марҳамат. шӯхӣ мекунем. ростӣ занам духтари нест ки феъли бад дошта бошад. ҳамеша ширинзабон аст, ширингуфтор аст. ва чӣ гӯям, масъалаи ягон вақт мешавад ки камтар ягон чиза сарзаниш мекунем, ягон мешавад ку зиндагида ягон чиза таҳкид мекунӣ, як маротиба дуюм маротиба сахттар гап мезанӣ. ба ҳамин хотир камтар шояд меранҷад, якчанд лаҳза табаш хира мегардад, лекин ман ҳеҷ гоҳ намемонам ки то бегоҳ ё ки то фардо таби хира қатӣ гардад. дарҳол рафта бо ягон дӯстдорӣ, бо ягон аз дилаш мебароред. бале, ҳаракат мекунам ки аз дилаш барояд, чунки зиндагӣ бисёр як чизи осон нест. як чизе аст ки ҳамеша бояд якдигарфаҳмӣ бошад. хислати хубаш кадом аст ки дар ёди шумо як умр мемонад? хислати хубаш сабр дорад. ба сабр аст. ҳамин хислати хуб аст. беҳтарин. чунки мо рӯзҳои бисёрро гузарондем, буд лаҳзаҳое ки аз сабри инсон вобастагӣ дорад. агар вай бесабр мебуд, шояд оила пароканда мешуд. оила пароканда мешуд. дӯсташ медоред?
این آخری زندگی نیست. فکر میکنم با یک جمله گفتم. دوستش میدارید؟ البته اگر ها اثبات کنید و چشم به دوربین ما دوخته به همسر خود انمو درد دل خیش را ابراز نمایید. تو همگی باور کنند که در واقع عبدالله دوست می‌دارد و در بین پوبلیک میتواند با یک صدای بلند میلیون ها را فهماند. چی گویم راستی من هم مهربانی و دوستداری کردگی هستم همسرم دا همین قدر گفتنی هستم که تنها سلامتیش میخواهم که دویم در لبوش خنده باشد هیچگاه نه اون که روز حتی لحظه نشود که табаш خیره باشد تو جان در بدن دارم همیشه حرکت میکنم که یک بریده از دست میبیا نیم بریده از دست میبیا با مهنت حلال شکمش سیر کنم و خدمتش داشته باشم تا آخرین نفس دویم مقصد که در برش باشم در همه روزای نمیگویم پستی و همه روزا. صبرینه عزیز اگر ما رو تماشا میکنید و این سخنهای از دل عبدالله برآمده رو اگر شنیده باشید یک سلام میگیم شما با و این دلیل از اون است که شما رو دوست میدارد و با یک صمیمیت با یک ترس و هراس و لرز توانستند که ابراز سخن نمایند و همگی شما رو دوست میدارند زنده و آباد باشید. و سوال دیگر همچون نفری فعال بدون اینترنت و تلفن تجربه کرده که زندگی کرده میتوانید؟ البته سالهای پیش چیزی که گویم همین سالهای 2007-8 من همین سوهای بربری در کار شروع کردم. از سال 2008 تا حاضر قریب که 15-16 سال از بین گذشت. سالهای پیش البته که اینترنت اونقدر فعال نبود در خودمان. بعد اینستاگرام صحیفه ها قریب که نبود سالهای پیش. شاید نبود چون که одноклассники دیگر پروگرام ها بود ولی ما استفاده نمیکردیم از اون پروگرام ها برای پیشرفت کارمان. بسم الله گفته از در کارخانه می در آمدیم. هر کسی که می در آمد معامله خوب خوش آمدید میکردیم خدمت رسانی سطحی بلند خطی چون که بار دیگر بیاید همراهش بار نفر دیگر رو می آورد همین خیلی کار ما پیشرفت میکرد. از این چیزا راستی گپ هیچ وقت هراس ندارم که اینترنت از بین رود و کار ما عقب زند یا اینکه زندگی ما قین‌تر شود چون که ما مرد هستیم بسم الله گفته از در بیرون میشویم. هر کاری که پیش آمد با مبلغ تازه و مهنت حلال زندگی رو پیش میبریم. بهترین ما شنیدیم که شما الکی خانه آباد کرده ایستادید و این خانه کی به انجام میرسد و در کجا؟ در خانه پدریم حولی پدرم در زمین الکی شما از فوندامنت تو بله خانه هایی که همراه پدر یک جا می ایستادیم همسرم پدر و مادرم یک جا که بودیم همون خانه ها شرایطی بد نبود خوب بود و به هر حال ما خواستیم که زمانوی تر کرده از نو سازیم خانه رو نه اینکه تعمیر کنیم دوباره از نو سازیم با همین خاطر از همون فوندامنت میگوین از همون دیوارش سر کرده تا آخر خانه نو کردیم. و امروز به انجام رسید؟ امروز کمی مونده است. کمی دیگه همین چی میگوین تکنیکه ها و همین خیلی چیزایی هست که بعضی شرایط های هست که در دوی ماشینا نمیرسد. انشالله که انجام دادیم حولی ما را به ترتیب در آوردیم بعدا البته که تمام دوستامون رو دعوت میکنیم. بابا ها میگن که بریا کوبان میگن بله خانه درآیم یعنی خانه درآیم و خدا کند که باز ما این خبری خوش را شنویم انشالله خورسندی ما هم برابری شما. سوال دیگر خوشخبر شخصانی که در مسکو قرار دارند مشکلی با حجت‌ها دارند امروز برای شما کای سوپرو توصیه می‌دهیم که برای رجیستر کردن 3 ماه 6 ماه برادر باورینا که ای دیگر نفرو بینی بعد نقش فرق داره. بعد نگفتن نموند که در خوابگاه رجیستر نمیکنه در کوارتیر رجیستر 100% با نمرش موندگی زنگ بزنید حتما اینوی کانال ما گپ زنید با همه مشکلی شما یاری میرسونه برادری بهترینه. دشمنانتون دغدغه کرده بودند که زندگی عبدالله صبرینه دیر نمیپاید و زود جدا میشوند. میبینیم 3 سال گذشته است ولی تا حال زندگی شیرین دارید بدون پوشیده در حقیقت خوشبختید؟ البته خوشبختی از خود انسان وابستگی کلان دارد. اگر چطور که میگن عقل پیشروی دولت است عقل رو استفاده نکنیم
дар ҷои лозимию дар кори лозимӣ ҳеҷ вақт пешрафт карда, ҳеҷ вақт рушд карда наметавонем. Чунки мардум ақидаҳои худаш қати гап мезанад. Мардум шояд ҳамун нафаре аст ки маро дар ҳақиқат намешиноса, ки ман аз зодае куҷоям, чанд сол дорум, ба чӣ коро машғулам, дар як моҳ чӣ қадар даромад дорум, чӣ короро анҷом метиҳам ишабу рӯз. Шояд маро дар ҳақиқат намешиносаду нисбати ма ҳавоӣ гап мезанад, гапҳои қабеҳ, гапҳои мақсад мегӯяд, ки асос надорад. арзиши фикр кардан, арзиши ба ин суханҳо таваҷҷӯҳ кардан нест. ба ҳамин хотир боз ҳамун ширини забони ширину боз ҳамун меҳрубония зиёд мекунӣ, муҳаббат дар байни зану шавҳар боз зиёд мешавад, идома кардан мегирад. Бо як чиз дигарро хостам илова кардан, ки ҳозир дар ин давру замон мардумро дар ҳайрат гузошта наметавонӣ ба тӯи бошҳашамат, бо тӯе ки сарфи калон шудагӣ бошад. албатта ки бо зиндагӣ дуру бо як зиндагии намунавӣ, бале, як зиндагии намунавию дуру дароз, албатта. бале. ва шунидем ки ҳамсаратон ба шумо фарзанди дуюмро тӯҳфа мекунад ва агар писар ба дунё ояд чӣ номашро интихоб мекунад? аллоҳ розӣ бошад, вақте ки дар ҳамин моҳҳои аввал дар қадди ҳамсарам буд, ҳамун вақте ки ман дар хонаи худо будам, ҳаҷ рафтагӣ будам, ҳамун вақт дуо кардем, ки парвардигоро шукр мекунем ба каму зиёд ба фарзанди додагит, агарчи духтар аст, писар аст, шукр гуфта қабул мекунем, фарзанди солим асос будан шавад. агарчи писар шавад, бо хубтар мешавад. писар шавад, ҳатман номаша муҳаммадҷон мемонад. дар хонаи худо дуо кардем, ки парвардигор мада агар писар насиб бини, номша муҳаммадҷон мемонад. беҳтарин ном. иншоаллоҳ ки бовар дорам, ки аллоҳи меҳрубон писар ба мо насиб мебинад. ҳар як чиз аз қалби инсон вобастагӣ калон дорад. ва дар мавриди ҳоҷӣ шудан ҳарф задед ва мо шуморо табрик мекунем, чун ин суҳбати аввалини мо ҳаст, ки бо шумо оғоз меёбад. яъне ки тасмим гирифтан чӣ гуна дар дили шумо пайдо шуд? барои ҳаҷи умра рафтам, рости гап, як рӯз дар ҷои кор ҳамихе шиштагӣ дар ҳамин интернетҳо чӣ хел аст наворои ҳар гуна мебарояд. назар мекардам, чанд рафиқом, чанд дӯстом ҳаҷ рафтанд, дар уҷа зикр мекунанд, ибодат мекунанд. баъд истодам, гуфтам, ҳамин орзуи ҳамешагӣ мо мусалмонон рӯи дунё аст. бале, ҳар як шахс аст, ки орзу мекунад ба зиёрати хонааш даъват кунад худованд ӯ нафарро. худованд маро кай даъват мекарда бошад, ки бо хости худо ман рафта як зиёрат кунаму макони муқаддасро бубинам. ай пеш ҳар вақт ки мо ният мекунем рӯй овардан ба қибла, мегӯем ҳамун қибла дар куҷо бошад, чӣ гуна бошад, аз пеш мо бояд бинем. да ҳамун навора дидам, ҳам хеле дуо кардам, ки парвардигор ҳар чи зудтар бошад ба ман насиб бин зиёрати хонаатро. баъд аз рости гап дуо кардагиам, як нафар, як дӯстам занг заду гуфт, бародар сози нағзи, гуфта аҳволпурсӣ кард. ба ман гуфтам, ки раҳмат, шумо оли кор кардесен аэропорта? бале. гуфтам, кани як маротиба даромада бинед чипта ҳаст барои вай ҷидда паридан, аз душанбе рост ба ҷидда барои ҳаҷ рафтан. гуфт ҳозир як лаҳза диду, дарҳол ба ман гуфт, ки бале, пагоҳ соати 2 шаб парвоз ҳаст, агар хоҳӣ 2 ҷои холӣ ҳаст, билет. манам гаштам, гуфтам, ки манда чипта навис. ҳайрон шуд, гуфт майлаш менависем. як лаҳза гузашт, пайғом равон кард, ки бародар паспорта равон кун, ман чиптара менависем омада. хулас чиптара гирифтем. баъд аз ним соаташ боз як бародар дар алоқа баромадам, гуфтам, ки мада виза рохат барои рафтан умра. визарам баъд аз 2 соат тайёр шуд. аллакай омодаам. рафтам, ҳамин чамадон аст, ҷуздон ҷамъ кардам, як 2 чизи ҳамин асосӣ ма гирифтаму занма гуфтам, ки ман пагоҳ шаб парвоз дорам. ҳайрон шуд, дар ҳайрат истодам. чӣ хе як бура гуфтам. хай рафтам, модарам хат хайрхуш кардам, рафтам, ният кардам, ки 10 рӯз меистам, гашта мебиём. рости гап рафтам, макон то андозаи муқаддас аст, ки 21 рӯз истодам. ҳатто рӯзи омаданам бисёр ғамгин шудам. намехостед биёед? не, ҳеҷ гоҳ дар фикр намебиёяд, ки албатта ки ватан, зодгоҳ, ҷое ки маконе ки ту ба дунё меоӣ, ба воя мерасӣ,
чиқадар хешу табор дӯсту рафиқо дорӣ, ягон ҷои дунё ба ин макон намебарояд, лекин макони муқаддас бояд фарқкунанда бошад. ҳар нафаре ки меравад мебинад, зиёрат мекунад, баъд суханои ман дарк мекунад. одамони хушбахт низ хоҳ нохоҳ пеши худованд сар фуруд меоранду гирия мекунанд. ва ҳамон лаҳза чӣ гапҳо ба ёдтон омаду ашк аз чашматон рехт? албатта ки дар макони муқаддас новобаста аз шароит, новобаста аз мақом, ҳар нафаре ки набошад, албатта ки вақте ки сар ба сажда меорад, беашк намешавад. нашаванда аст ки ашк нарезад. албатта ки тоба мекунӣ, надомат мекунӣ, гиря мекунӣ, менолӣ, мечокӣ, баъд ҳар чизе ки дар дилот боша дуо мекунӣ. ман аз ҳамун рӯзое ки масалан ёштар будем, бачаи шаҳр дар тарафҳои Россия бисёр соло гаштем, мақсад байни одамои нафарои да будем ки аз дин хеле дур буданд, фаҳмишон суст буд. шояд баъзан вақтое буд ки мо ягон каса ранҷондем, хафа кардем, ҷангу нофаҳмиё кардем, ё ин ки буд ҳамун вақтое ки намозмона қазо мекардем, бепарвогӣ мекардем, мегуфтем имрӯз нашуд пагоҳ мехонем. лекин фаҳмиш ӯ давра суст буд, ҳамин чизода афсӯс мехӯрдему тобау надомат мекардем, ашк мелезонем ки худованд моро бубахшад. беҳтарин. ва саволи дигар, пранк. ба Сабрина занг зада гӯяд ки ман имрӯз ба як мақсаде омадам ки мара як зани дигар тӣ. албатта худат хостгор шав, худат интихоб кун ки ту бо ӯ забон ёбӣ. ин ҷуръат дар дили шумо ҳаст? зани ман дар ҳақиқат аз мардҳо, аз баъзе мардҳо дидам мардтар аст, вале рости гап чӣ гӯям, пранк асту шояд сахт расад, шояд чӣ гӯям, ҷиддӣ барои худаш қабул кунад. ӯ медонад ки шумо дар барномае? Не ба фикрам. бид як қудрат ба тавоноӣ гуфта як бор санҷем, кани чӣ мегӯяд? халос занг мезанем. марҳамат. занг ра меравад. инҷа мавҷ нест? мавҷ нест ба назарам. авай бирӯ палё. ҳатто ширкатҳо намехоҳанд ки ман дили ҳамсарама биранҷонам. бинед то чӣ андоза тарафдори занг назадану ҳамин сухан нороҳатро нагуфтан аст. мабоду занкалон набошед ки пас аз ҳамин пранки мо зиндагиятон норум дар шуд. давру замони худ мо занкалон будан як ҷиҳат хубтар аст. мода аст ба қавле. занг зада намешавад. бибин вай ҳаст, мавҷ ҳаст? мавҷ ҳаст, вале занг зада намешавад. оҳо, тақдир баландӣ кард. алло, занакҷон чӣ хел? меша ҷон соат равнат чӣ кардем? ҳичи дагҷӣ? ахиқадам. ягон сабт кардисти чӣ? гала сабут кардем ҷо будем. ҳозир дастат банда ё чико кардисти? не гапа, ҳозир текста тайёр кунам. ҳама сос? ҷон ягон шогирдтома? не хирм тоқаём. санакҷонам як чиза чанд вақт мегум бугум та ҳамин хай намедонам. чӣ хай? рости гап ҳамин чанд вақт як чиза мегум гапу зану хай ҳамин хуб ганда ҳамин қатимон ҳамин бисёр нафарҳо ҳаҷ рафтан. вақте ки бисёр нафарҳо ҳаҷ рафтан, ай ҳаҷ омадан, масад занг гирифтан. дига ман ҳамин хе фикр да омадам ки шояд худат ягон каса хостгорӣ мекунӣ, ягон азад неста? читари? тари гапуро ман нав якм бурайда интишиндистам. ягон прикол кардӣ, шӯхӣ кардӣ чӣ қатӣ? мақсад чӣ? ҳамин любой мардак дар ҳаёт мақсад ки ҳамин зан мегири эҳтиром, муҳаббат, ҳамаи чӣ камбудия мекунӣ дар хона, чтобы ягон камбудӣ набоша. лекин хаб бо як зани дигаам дар ҳамин давру замон любой каса мебинем дута сета зан дорад. аммо любой кас агар ҳолу аҳволе ки во доранд, ассалому алайкум шуба, ҳолу аҳволе ки во доранд вахшише саг надорад. чӣ дар кора? дар ин давру замонам якташ аймӯшата зиёдӣ аст. хулас гуфтанӣ ки розӣ намешавӣ охи ҳамхе? конечно, баъди марги ман
баъди марги ту занакҷон агар тақдирот агар марги ман пеш кашидаги боша ин орзуи ман амалӣ намешуда. برای می آرزو رو هم نکنه تری آرزوی دیمانی. بله خوب занакҷон. من واسه کمتر کار دارم با زنگت میزنم. خوب مالی. آفرین تشکر. بعدی مرگ من این تصمیم رو میگیری گفتنی سابرینا بهترین است. یعنی شما رو دوست می‌دارد و نمیخواهد که از دست بدهد و با شما زندگی خوب و باز هم آسایشته تمنا داره و میگذاریم با سوالای دیگر. سوالا فکر می‌کنم کمتر موندن و تمامی دوست داشته عبدالله از دستی همسرش چی است؟ تمامی دوست داشتم راست دیگه اگر таом болаззат бошад ҳама гуна таомро ман дӯст медорам ки дар ҳоле ки болаззат бошад вале ҳамин дамлама ҳастае ку дамламара ба таби дили мехостагӣ ман мекунада ба таби мехостагӣ ман омода мекунад ба ҳам ман зиёд дӯст медорам дамламара чунки дар онҷа равған кам аст дамхӯрок баъд биринҷоба ҳастае ваям шумо бештар вақт дар хона хӯрокро омода карда мехӯред ё ин ки мисли звездаҳое ки ба қавле дар тарабхона хӯрок мехӯранд се вақт? то вақте ки зан нагирифта будам рости гап дар тарабхонаҳо дар қадои кӯча мехӯрдем. баъде ки зан гирифтам барои худам мақсад гузоштам ки дар ҳоле ки таоми омодакардагӣ свежи чихе ки мегӯем дар хона мондагӣ ба лаззат аз ҳама намуди ғизоҳо зиёдтар аст бой аст. чаро ҳамин гуна хӯроки болаззату серғизоро монда равем дар тарабхона хӯроки омода кардан мондагӣ ки дубора гарм кардан мебиёрам дар бисёр тарабхонаҳо ҳамин гуна таом мехӯрем. ба ҳамин хотир доим дар хона доимам гӯем мешавад чунки дар як ҳафта як маротиба ду маротиба ба тарабхона меравем ҳамроҳи духтарчам занам боз ҷияном хай модари мо намеравад тарабхона падарам намеравад. ба ҳамин хотир мо ёштарем мо меравем барои хотири фарзанд барои амихи. шумо ку акнун ҳоҷӣ шудед ва Сабрина ҳам ҳоҷибибӣ мешавад? иншоаллоҳ худованд розӣ бошад чаро не. ваям як шахсияти аст ки ваям орзу дорад ваям мусалмон аст ваям ақли солим дорад. албатта ки бо мебинад ки ягон вақт дугонаҳош шиносош ба ҳаҷ рафтанд. ҳатто дирӯз гуфтеста буд ки ҳаму як апамон номшона гирифтанд ки шинос карданд ки ба ёдам оварданд ки дар Дубай хотир дааста ки ҳамихи духтар наздим омадагӣ буд 6 будем ҳамон нафар ҳамин сол сеюм маротибае ки ҳаҷ мераванд умра. хай гуфтам худованд қувватш дия худованд имонша боз ҳам мустаҳкам кунад ки чӣ қадар муҳаббат дора нисбати хонаи худо. аз он ҷумла маотрам борҳои зиёд даъват кунад ба хонааш. беҳтарин ва худо кунад ки ин тасмим амалӣ ёбад. ва саволи дигар аз чӣ метарсед? рости гап аз ягон чи ҳаррӯз надорам. аз тӯҳмат ҳам наметарсед? тӯҳмати ногаҳон доим дуо мекунам ки худованд маро аз тӯҳмати ногаҳон нигаҳбон бош эмин дор. ҳар чӣ шавад аз сари мо ҳар чизе ки ояд аз худованд чӣ гӯем вобастагӣ дорад ки барои ягон кори хато аммо барои ягон чизи дигар шояд санҷиш мегузаронад. вале доим мо дуо мекунем ки парвардигоро моро дур кун аз тӯҳмати ногаҳон. аз кӣ миннатдоред? албатта ки аз худованд миннатдорам. баъдан аз худам миннатдорам ки аз рӯзе ки худам мешиносам ҳамин қадам ба ҳамин балоғат мондам аллакай паси кор паси меҳнат кор кардан як бурдан нони худам соҳиб шудан будам. ҳатто як камтар бигем худам мешинохтагӣ шудам падар модарма дар зиммаи худам гирифтам аз байни бародаром дур кардам. шуна дур ба маъное ки масалан гуфтам дар гардани ма падару модар дигар шумо сарф накунед падару модарда. ман худам нигоҳубиншон мекунам ҳар чизе ки мехоҳанд ҳар чизе ки яъне дар пири асои дасташон шумо ҳастед. дигар фарзандҳо оилаи ҷудо доранд мақсад метавонад ки зиндагии авлия дорад. бале ва ё ҷудо зиндагӣ мекунанд. дар ҳавли падарим ҳисобе ки як худам ҳастам ҳамроҳи падару модар ва ё аз паи зиндагишонанд мебиёнд хабар мегиранд бисёр тарбияи хуб гирифтагианд аз падару модарам мебиёнд эҳтиром доранд ҳар чизе ки хостанд ҳамонро мекунанд. вале
бисёр вақт худам гуфта меистам ки чизе ки ба шумо лозим мешавад мада гап занед, бародаромда не. мехоҳам ки дуои некшо нагирам. агар ки баъзе вақт гуфта меистам падарҷон ё ки модарҷон дуои нек кунед дар ҳаққи ма, падарам чашмош пури об мешава ва мега ки бачаам аллакай дуои нека гирифтагӣ. аз шумо розӣ ҳастам. бале. беҳтарин. ва инҷо ман саволҳои нафароне ки дар инстаграм навиштанд якта пешниҳод мекунам. бо зани ҳунарманд зиндагӣ кардан осон аст барои шумо? бо зани ҳунарманд зиндагӣ кардан осониву душворӣ надорад, чунки зан агар покдоман бошад, қалбаш тоза бошад, ки дар зиндагӣ рост бошад, ростқавл бошад, бе иҷозати мард ягон корро анҷом натиҳад, албатта ки осон аст. бале. ва саволи дигар, дар наворҳое ки апаи Сабрина дар интернет мегузоранд доим акаи Абдуллоро нороҳат мебинем. ба қавли Нинастрем чаро? рости гап чӣ гӯям, ман ягон вақт хандаи зиёдам ёд надорам ки карда бошам. ё ки дар асл ҷавони ҷиддӣ ҳастед? дар асл ҳатто модарам мегӯяд ки аз байни фарзандпадаритон ту чӣ қадар бачаи ҷиддӣ ҳастӣ, ки ҳамин кӯдакҳоро як бор тарафшон намехандӣ, ки амакӣ гуфта сахт давида қучоғи гирантаву ягон озод ҳис кунанд худшон. вақте ки аз дар медароӣ ҳама кӯдакҳо хаб кардан як ҷо мешинанд, намеҷуманд, кам хандидан дар кор. ин шояд як сиёсат аст. шояд, лекин аз кӯдакӣ ҳамин хел ҳамин феъла доштум да. яъне шух нестед, беҳудаву баҳуда намехандед. аку нафаре бошад ки солҳои зиёд мешиносам, бисёр дӯсти ба дил наздик шудагӣ, ягон лаҳзаҳое мешавад ки каме шӯхӣ мекунем, ҳазл мекунем ба андозае, чунки ҳатто мегӯянд адабгоҳи Муҳаммад нозу шӯхӣ бар намедорад. шӯхии зиёд, хандаи зиёдам фикр мекунам хуб нест. ташаккур. ин саволҳо аллакай посухашро ёфтанд ва дар охир чӣ саволеро аз мо интизор будед ки мо онро накушодем ин мавзӯъро ва худ метавонед бемалол ҳарф занед? савол рости гап фикр мекунам ки ҳама саволҳои лозимия додену шояд ки ман ба пуррагӣ ҷавоб гардонам, вале як саволе буд ки ҳамон нафарое ки дар зиндагӣ дӯст мегӯед, наздик меҳисобед, дар асл дӯсти ҳақиқӣ мешуморед? масалан дар ҷавоб албатта ки ман мегуфтам шояд аз садҳоу ҳазорҳо якташ ҷавоби ҳамун сухани дӯста ҷавоб гуфта тонад. чунки бисёр нафарош ҳаст ки дар руд механданд, акаҷон, эҳтиром, хушбахтӣ, гапҳои зиёд дар рӯят, вале аз пушт мефаҳмӣ бо як дӯсти дигарат, барои мисол ё ки ба ягон нафари мешиносӣ, бо ҳамун шиносат суханҳое мегӯянд, ғайбатҳое мекунанд ки ба мард намезебад, ё ин ки суханҳое мекунанд ки мара ганда дар назари занму занма дар назари ма ганда. барои мисол намедонам аз ин суханҳо ва ин рафторошон чиро ба даст меоранд, чӣ мехоҳанд, дар ҳоле ки масалан мара дили майхудам пур бошаву занам дар дасти ма бошад ҷавобгариш. вақте ки ман ӯ зана худам нахоҳам қину азоб кардан ё ин ки ҷавоб додан, барои мисол ягон айби ва ё ин ки ягон ганда кардани мардум, ягон чизи дигар сабаб шуда наметавонад. барои ҳамин гуфтанӣ ҳастам ки ӯ нафарое ки шумо худтонро бародар мегӯен, дӯст мегӯен, мебинен, механден, салом алейк акаҷон, меҳрубонӣ, ба аз паси мо барои мисол мерен дар наздикомон, дар дӯстомон суханҳои қабеҳ, гапҳои пасту баланд, дурӯғ, чизое мегӯем ки асос надора, фикр мекунам ки баҳс аст дигар. бефоида аст. ин беғайратӣ аст. ҳатто ғайрате надорем ки дар рӯи мо омада гап занед, баъд аз пас ҳар чӣ мегӯед. албатта. ва фикр мекунам ки ягон нафар нест дар рӯи дунё ки душман надошта бошад. албатта. ва шумо дӯсти душмансифати худро шинохтед? ман аллакай шинохтам. ҳатто нафаре пайдо шуд ки мада сабт кардагия дар ҳамин тарабхона як навор сабт кардаеста, бигем ки ҳолати ҳамин туя.
дар ҳамун ҳолат садои ҳамун бародар баланд омада истояд. ҳамин гапҳо ба касе гап зада истад ки ҳамун калимаҳо ҳам номи ман ҳаста, ҳам тааллуқ ба маву ҳамсарам дора, ба маву занам дора. хулас ана ҳамин чиз ман ростӣ дар дилам ҳамун чиза гирифтум, барои худам фаҳмидум чеҳраи аслии ҳамун инсон аст, симои аслишаву нагуфтумуш ягон гапи зиёд. танҳо фосила гирифтед? бале, ба ҳамун бародаре ки ман дар ҳамун сторис ҳамун навореро ки нишон дод, гуфт ман ягон сухан намекунам ки миёнарав шавам, барои худат дон ки ҳамин хел нафарҳо дӯсти ту нестанд ки то дар байни мо мешинӣ, аз пушти ва ё чӣ қадар пуштигирӣ мекуниву гап мезанӣ, барои худат дон ки ва ё дӯст нестам. хулас ҳамин чиза барои худам фаҳмидам, дар ҳаққшон дуои нек мекунам. дуо мекунам ки худоё худовандо нафарое ки қалбошон нопок аст, нафарое ки бадахлоқу бадгуфтору қалбои сиёҳ доранд, ба мисли шири сафед дигаргун кун. беҳтарин. нам хеле дӯст дорам. ва мо низ шодем ва пайгири ин дуои шумо низ ҳастем ки худованд инсофу тавфиқашон диҳад. ва ин буд барномаи Исторарез. меҳмони барномаи мо буданд Абдулло Шарипов. ва дар охир ягон таманниёт доред? Таманниёти нек албатта ки дорам баҳри мухлисон, баҳри ҳаводорон, ҳамон нафарое ки доим моро пайгирӣ мекунад. гуфтанӣ ҳастам ки худоё худовандо дӯстои моро, ғарибора, албатта ки дар бораи ғарибо қариб ки чанд маротиба шуд ба мо вай мекунанд, менависанд ака дар ҳаққи мо дуогӯ бошен, дар ҳаққи мо ғарибо дуогӯ бошен. аллоҳи меҳрабон доим ба шумо назар кунад, ғарибо дӯстои мо доим хушбахтӣ насибтон бинад, хонаи шумо доим пурфайзу пурбаракат бошад. дар соле ки аз пеш меояд, наздик аз соли 2024, ҳар мушкиле ки дар 2023 доштед, мушкилиҳо паси сар шаванду доим пешравӣ кунед, пешсаф шавед, пешқадам шавед, бурдбориҳо насибтон бинад худованд. ва мо низ таманно мекунем ки ҳамавақт мухлисони мо, тамошобини мо сари баланд дошта бошанд, муваффақ бошанд ва ҳеҷ гоҳ кам набошанд. тансият бошед. хайр. зинда бошед.